Шумо ай ҳамиҷа рафтин ҷанг? Ай ҳами деҳа? Не, ай чӣ рафтагӣ? Ай ҳоид рафтагӣ. Ай ҳоид рафтен, ҳа? Ай ҳоид бурдагиш. 17 солагӣ мо рафтем мо. 17 солагӣ соли чилу чанд? 44? Соли 44-ум ё 43? Чун чанд сола ман шумо. 43, 43 значит. Ҳоли ягон ҳамхизматотон ҳам ҳастанд ай Тоҷикистон буданд? Ариза аз Тоҷикистон қасм ҳеҷ кане солди. Гузаштанд? Не ки рафта буданд, хиям қатитон буданд. Ба кай омаден аю ҷай? Баъди омадантон ба зан гирифтен? Мо дар ҳамин 17 солагӣ рафтем, 21 солагӣ наомадем. 21. Баъд дар ҳамин ҷо оиладор шудем? Чӣ кор кардем баъди ҷанг омадан? Куҷоҳода кор кардем? Баъд ман охир дар заводҳо кор кардам, дар ҳар коре будам кардем, кори хурдагӣ, яъне кор кардем, омадем, меҳнат кардем. Колхозда кор кардем ё чӣ касбтон чи ай шумо? Касбатон чӣ касб? Чӣ касбтон ихтисос чӣ мегӯянд? Касб? Ҳама кор мекардем, яъне ҳунари надорам, меҳнат. Меҳнат. Дар замин. Завод мекардем, деворо ҳар кор Ӯзбекистон. Тиҷорат ҳам кардагӣ ҳастам ҳам вақт. Ҳама ҷо гаштагием шаҳрҳо. Тиҷорат ҳам кардагӣ? Ин ҳами Арманистон аст, маса рафтагием. Ҳама шаҳрҳо гаштам. Шаҳри вақти Ошинонда мегаштем. Ин ҳами Япония мегӯм ку 9 сутка 70 километр роҳ мегаштем. Полный боявой. Ҳама асбоб. Мисол ҷанге ки ҳаст ки ҳамаро аборо ҷанг намебарад. Ҳамон як хелеш дар ҷанг мерава, иштирок меравад, ҳамон абарон хавхозӣ бо дигар одам батальон ё пол камера приказ бо мера медорад дар ҷои ӯ. Ҳамаро аборо тара мебарад абарашина. Парад кара меҷангам. Парад кар. Мисал чӣ ҷанг кар мекунад. Ҳамаро барараш партов. Ҳози ҳамин парад кунанд метавонед рафта парад? Парад? Парад на ҳамаша медонам. Қувват надорам бо. Қувват нест. Агар намефаҳмам, ҳама ҳамин машқ кардам, чизе ки боша ҳамаша медонам. Телевизорда парадора тамошо мекунед ҳозирам ё не? Не, телевизор тамошо намекунам. Чӣ ба? Надорам охир. Бачаи калонитон чанд солае? Бачаи духтар? Панҷоҳу чанде таваллудаш? 49 чун 49 ба фикр. 49 боша 72, ҳа? 49 ба фикр. Ҳастан ҳозир? Хунашон болотар буда. Ду бачаам ҳаёта рафташ. Се та натам гузашт. Духтарон 4 та ҳастанд. 4 духтар. Ҳозир 7 нафаранд. Хабартон мегиранд охир? Хабар мегиранд. Хабар мегиранд. Хай ин ҳам як хушбахтие ки 72 сола бошиву бо падарат бошад. Нағз не? Ӯ бачаи калонитон меояд ягон? Ӯ ҳар рӯзаи шом як хабар мегирад. Хабар мегирад. Аз масҷид меравад. Ҳоле ҳам насиҳатш мекунӣ ба? Ҳоле ҳам насиҳатш мекунӣ ягон гапода? Ягон масъалаҳода маслиҳат метиҳен шумо? Маслиҳат гап мезанем. Маслиҳат бачаи хубам бисёр. Ҳар ҳамин рӯз ҳар рӯзаё меяд пешам. Меяд хабар мегирад, меса хати меса ягон гап чӣ мекунад, баъд меравад. Чӣ ном дорад? Номаш чие? Давлатхуҷа. Давлатхуҷа? Давлатхуҷа. Ҳамон Бисёр бачаи хубанд ҳастанд. Бачаҳо чӣ надоранд, ҳамаш бачаҳои хубанд. Хизмат мекунанд. Ноёфтанд бисёр. Бачаҳои хубанд. Хизмат мекунам. Хай, бисёр хасташон накунем, шумо 30 сол вай аст. Раҳмат шумода, умри дароз, саломатию устувор, ҳама вақт инами дар болои сари фарзандаву набираҳо бошед. Ҳама вақт раҳмат шумода барои хизматҳои бисёрсола барои давлат.